از تقدیمات تاجیک ستایل آسیا رکرد. دونه دونه اشکی چشمت میرزه رزه برون، دونه دونه کشتنی غموی تنه به داستان، دونه دونه غم در دیلت امروز میسازه خونه کی به نامی ترالی میخونه. دونه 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 اشکی چشمت میرزه رزه برون، دونه دونه کشتنی غموی تنه به داستان، دونه دونه غم در دیلت امروز میسازه خونه کی به نامی ترالی میخونه. دونه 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 یک تا قدمات به کبلو روی کافل دمونده رفته استای دورونی کلوب منو زوتا امپتریکا دا парт офтум да ютуб барое ки қатите гузашт хела рӯзои хуб ту сартавардор чашмонда нигоҳ ки ҳақиқата ӯ женестай сарф кадите дар кори дақиқата надори дига мара за то бема ту озоди задагиим ақидата ҷои ту идоф кидата идоф контактои мае блоки муаммо дора дига фарқим надора ки ҷои телет парол дора ки кира ки ҷо мебара кира пеш боиш метан кира маст мекунад шаву кайфи боиш метан. Дона дона гузашт соло чердаки маҳкам надорӣ ба рафтанам зиқ нашидӣ дарди алам надорӣ ту да пирай қичоқӣ сар тамони хобат барай ягон ҷо тағам набоша дониста ғам надорӣ. Дона дона ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона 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 ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона дона агар медонистам ки ашкои рехташ дуруғай фархунда мегуфтагонамай фаҳмидам фарухай марам ба ақл шидам фаҳмидам чӣ гапи корай шабнам мегуфтак мемурдак фаҳмидам шаҳриёрай сари қармда мебадришад мекам суд баша нахостам номи номард қатъи маҳками суд нашам. Дона дона ашкои рехтаи ура пок кадан дили мара чок кадан вақте ура қичоқ кадан. Дона дона рал битони суратой бидаша дарте пака ёши хита бикани дилта да дигарте ҳаёти туву ӯ як киное бучидай чизе бидами қабн гузаштава гумшидай пешинаи ӯ михтаи мошини молу мулкай фаҳмиди ман намешам дигар ситоб доди рулта дига нестим одаме ки фақат дай паси тиша ма амуралике ки мехона. Дона дона диша дона дона ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона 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 ашки чашмот мереза реза борон, дона дона киштани ғамои ту наби досон, дона дона ғам да дилат имрӯз месоза хона ки ба номи тирали мехона. Дона дона آسیا رکرد.